салом, як хабар. дар Тоҷикистон ба қонун дар бораи ӯҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ тағйирот ворид шуд, ки мувофиқи он минбаъд омӯзгорони ҳамаи мактабҳо дар давраи фаъолияташон аз хизмати ҳатмии ҳарбӣ пурра озод карда мешаванд. Пештар танҳо муаллимоне, ки дар мактабҳои деҳот фаъолият доштанд, аз хизмати ҳарбӣ озод буданд. омид ҳошимзода, муовини аввалии вазири маориф, дар ҷаласаи парлумон тағйирот ба қонунро муаррифӣ карда зикр намудааст, ки он бо мақсади баланд бардоштани мақоми омӯзгор ва бартараф кардани норасоии омӯзгорон дар мактабҳои Тоҷикистон ворид карда мешавад. ин тағйиротро маҷлиси намояндагони маҷлиси олӣ пазируфтааст ва барои қувваи қонунӣ гирифтани он бояд маҷлиси миллӣ, маҷлиси олӣ низ онро маъқул бидонад, президент имзо кунад ва дар матбуот нашр шавад. норасои омӯзгорон дар мактабҳои Тоҷикистон яке аз мушкилоти мубрам дар чанд соли охир мебошад. бино ба иттилои вазорати маориф ва илми ҷумҳурӣ, дар оғози соли таҳсили 2025-26 дар мактабҳои Тоҷикистон дар умум 3800 омӯзгор намерасидааст. ин дар ҳолест, ки соли ҷорӣ 13000 донишҷӯ риштаи омӯзгориро хатм карданд. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.